салом алайкум бародарон. боварик умед дорам ки шумо ҳаматон хубин, тинҷин, саломатин, зинда бошед. бародари азиз, ман эълон кардам ки душанбе мо Москва марагем дар хизмати муҳоҷироем. баъд эълон карда будем ки мо бисёр наместем, як моҳ местем ё ду моҳ местем. барои он бародаро мо вақтмонам кам мондагия, ягум ҳафтаи дига мондагия. имрӯз 30 январа, мумкин то 5 моҳи феврала бошем, мумкин камтар. барои он бародаро чӣ мегӯм? Як эълонтон менем мақсад ки ҳаракат кунед, касоне ки як сеанс омадагия дуюм сеансара биёед. бародари азиз, таъкид мекунам ҳаматонда ки касе ки омадагем пеши мо ҳатман дуюм сеансатона биёед. баъд нашава ки доктор Бахтиёр омад, фуреб кард, гирехт бирафт, ё ки лечени моро нимкола кард, гирехт рафт. баъди ман хеле гапҳо нашавад. ҳамаи шумо хоҳиш менамам бародари азиз, барои ҳамо ҳатман бием. ҳозираша ки ман дар ҳамин ҷои, масалан дар ҳамин корхонаем, дар кабинетам, дар Москва даём, ҳаракат кунед, биёед баъди пеш тое ки мо ба охир буданистем, ба охир бирасонем. барои ҳамо ҳаракат кунем биёем. баъди ман рафтан мақсад нашава ягон гапи зиёдтӣ. худо нигаҳбонтон боша. мо имрӯз як хай ки бародари моро Акрам доктора мешиносем, мо имрӯз кор мекунад, короша нишон метавон ба шуморо. хай ҳаракат кунем биёен. масалан ин мардаи хуб специалистай, ба боварӣ ҳастай, кор кардестай, хелаши 4-5 солчи кади хидмат. масалан ҳамин Москвара полни муҳоҷирро дар хизматша иншоалло худо хоҳад. барои ҳамо ҳаракат кунем биёен. номеро ҳастад. мо ака худо хоҳад баъди савол шудеста ки баъди ҷарафти ҷо мо душанбе мадад якбар диҳем, пеш танка текстил диҳем. номеро 889 44 93 93. ҳамин дар муроҷиат мекунем. мо худо хоҳад дар душанбе дар ватани худмон дар хизматем. барои ҳамо шумо ноумед нашед, дар ин ҷо набошум, дар ватани худмон бошум, хизмат мекунам. хайр, доктор Акрам ҳаросига гардан, миён, ҳамиё беҳад азоб дӯста. 2 моҳе ки набуди, ватан рафта будӣ, бовар ки беҳад монда шудагиам. як тана панара ҳуй ку шодаки ку хайр бо муҳоҷиро тамошо кунанд, касеш ки интихоб мекунанд мебиёнд. худо хоҳад. хайр, бисмилла мегӯем, хулоса мекунем. рафтем. хайр.